Ассалому алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Бардар, хуш омадед ба канали мо, канали Қодири Сайбар. Бардар, ин айди тарамо амирӯз парфта будем, нархоша дида будем, нарх 10000 сомонӣ гуфта будем. Савдоши ин якм Чапаев, дуюмаш Зард, савдоши тарафи Фархор савдоши рафт даставка, савдоши да фардаш. Амирӯз парфта ин бардар, рози мо насиб боша Фархор мерем, иша Чапаев мебарам, мепартем ҳардуш савдоши рафт. Дар як инамирус партем дар байни 10 минут савдо шид. Бисёр бардар нархоша медона, занг задаган, пурсидаган чанд савдоши, чанд ҳама медона бардар ҳами савдошидагиша. Масад соҳибои гов хоҳиш кард ки ҳамин тамом медонӣ даставка мекунӣ, хона мери, ҳамура илтимос хонаи хидам, хонаи хид дакни гуфт. Масад нарша нагу гуфт, ба ҳам чиғот соҳиби гов худаш хоҳиш кард, яки бардар нагу. Масад ин савдоши рафт. Метавонед ки дар занг назанен дарафт инавор ҳаста озимак масад гусола ҳаста уро нишонтонид. Бардаро ин ай фурӯшиай медонен амрои телефон 111 21 72 занг бизанен, чорни пёсри тоза занг бизанен, ин фурӯшиай. Любой гова мемакал, любой чиш гарантия касал пасал не ҷавоб мегирад. Бардаро ин инҷа се сарговой, ҳар сеш говои фурӯшиай, канал да сиёнка када парфтагем, ин ай гови зард, ин ай гусолакиш бақача, ин ай деямзой тоза. Вақт нест дандонушон чум ҷӯшиданшам рафтеси. Ин аишам сав фурӯшай ё ҳар се фурӯшай. То наворанда худо нигаҳбонатон, касби кори ҳаматон да барор мехом. Худо нигаҳбонатон.